хониши бадеӣ повести Тори Анкабут қисми дуюм. ҳавлии мо ки аслан ба модарам тааллуқ дошту дар гузари Дегрезӣ буд, ду хона, як болохона ва дар зери он роҳрави торике дошт. Падарам кӯҳандузӣ мекард. ӯро усто остона меномиданд. ман ҳам дар зери дасти вай кор карда ҳунар меомӯхтам ва бозёфти худро ба рӯзгор сарф мекардам. гӯё ғаме надоштем, магар як ғам, ки падарамро ба сарбозии сешанбеӣ гирифта буданд ва ӯ ҳар рӯзи сешанбе корашро ба ман гузошта, либосҳои аз карбос духта ва сурху кабуд ранг кардашудаи аскариро пӯшида, милтиқи дунболапурро ба даст гирифта ба машқи аскарӣ мерафт. дастаи сешанбегии онҳо аксарият аз аҳли касаба, машкобҳо, кӯҳандузҳо, бофанда ва аз нонвойҳо ташкил шуда буд. онҳо ҳар сешанбе то пешин машқ карда, боз хона ба хона мешуданд ва ба касбу кори худ машғул мегаштанд. пас аз ҷанги Калёсов ва ҷадидкушии Амир, модарам ҳамеша дар хавф буд, ки илоҳи боз ҷанг нашаваду падарамро якбора ба ҷанг набаранд. аз толеаш модарам он рӯзро надида, як моҳ пеш аз ҷанг вафот кард ва моро ба ғаму андӯҳ гузошт. пас аз гуру чӯбу хароҷоти мурдаи модарам, мо ба қарз ғутидем. падарам асосан аз ҳамин аҳрорхоҷа қарз гирифта буд. вай ба модарам хеши дур мешудааст. ман аз хурдӣ бо тавсияи модарам ӯро тағоӣ мегуфтам. ҳамин тағоӣ ба падарам ба ҷои ёрӣ додан қарз доду барои дилпурӣ васиқаи ҳавлии моро гирифт, ки мабодо агар қарзро дар вақташ адо накунем, ҳавлиро мегирад. ҷанг рӯзи шанбеи 13 зулҳиҷа сар шуд. он рӯзро ҳеҷ фаромӯш намекунам. саҳари барвақт, ҳанӯз чашми рӯз дуруст кушода нашуда, падарам маро бедор кард. хез, ба тамошои машқи сарбозу тӯбпаронӣ меравам гуфта будӣ ку, бевақт шуд. чашм кушода бинам, ки ҳанӯз рӯз дуруст равшан нашуда буд. ҳоло барвақт ку, монед камтар хоб кунам, гуфтам ва боз худро ба рӯи болишт партофтам. не, ана гӯш кун, гуфт падарам, овози тӯбпарониро мешунавӣ? гӯш карда истода, шунидам, ки ҳақиқатан аз дур овози тӯбпаронӣ омада истодааст. ман аз ҷоям хеста нишастаму ҳайрон шудам. набошад дер кардем, гуфтам. охир ҳар вақт машқ кардан, баъд қариб чошгоҳу тӯб мепаронданд ку? манам ҳайрон, гуфт падарам. эҳтимол тартибу қоидаашон дигар шудагист. мо ҳанӯз ба ягон қарори қатъӣ наомада, дарвоза тақ-тақ шуд. ман давида баромада дарвозаро кушода бинам, пойкори гузар бо як сарбоз омадааст. зуд рафта дадедро гӯй, кулуча чалворашро пӯшида барояд, дар когон ғазот шудааст. аз ин хабар рангам парид ва пойҳоям ларзиданд ва надониста мондам, ки чӣ тавр ба назди падарам баргаштам. чӣ гап? Кӣ будааст? гуфта падарам пурсид. Пойкор, сарбоз, дар когон ғазот будааст. падарам давида берун баромад ва пас аз лаҳзае баргашту ба ҷои он ки хафа шаваду тарсад, ба рӯи ман хандида нигоҳ кард. чӣ метарсӣ? барои чӣ ба воҳима афтодӣ? ҷанг, гуфтам. шумо меравед? ҷанг бошад будан гирад. аз ҷанг бойҳою муллоҳою амалдорҳо метарсанд. ба ману ту чӣ? охир шумо ба ҷанг меравед, ман чӣ кор мекунам? аз гапи ман падарам боз табассум карду ба ман наздик шуда бо овози паст ба гӯшам гуфт. натарс, ман ба ҷанг равам ҳам ҷанг намекунам. ба тарафи болшевикҳо мегузарем. насиб бошад, ҳуррият мешавад, мову ту ҳам озодона нафас мекашем. ман падарамро шинохта натавонистам. то ба имрӯз вай ба ман дар ин бораҳо лаб накушода буд. аммо он рӯз хабари ҷангро шунида, вай тамом одами дигар шуда монд ва қариб намерақсиду бас.
ман ҳайрон ба фикри вазнин ғутавар шудам. аммо вай зуд либосҳои аскариро пӯшиду маро ба оғӯш гирифта бусид ва гуфт: ту дар ин ҷо танҳо истоданат хуб не. беҳтар ки ба ҳавлии Аҳрорхоҷа рав. гузари Мирдӯстим ба ҳар ҳол аз дами оташ дуртар аст. ҳамин ки болшевикҳо ба шаҳр даромаданд, ман туро меёбам ва ба ҳавлии худамон бармегардем. падарам рафт. ман дар рӯи ҳавлӣ гаранг шуда истода будам ки тири тӯпе омада ба болохонаи ҳамсояи мо расиду гузашта рафт. намедонам ба куҷо кафид. аз ин ҳол рӯи ҳавлии моро чангу дуд зер кард. ман маҷбур шудам ки аз мехи ошхона қулфи дарвозаро гираму ба кӯча тохта бароям. дар Мирдӯстим Аҳрорхоҷа дар таҳхона ҷой шуда нишаста буданд. омадани маро дида ҳам ҳайрон шуду ҳам хурсанд. дар кӯча чӣ хабар? пурсид Аҳрорхоҷа. тӯпи Ҷаҳонгирро ба сӯи Когон роз кардаанд, мегӯянд, рост ми? ман намедонам, гуфтам. дадемро гирифта бурданд, ба ғазот рафт. гуфт ки то баргаштани ман дар пеши тағот бош. омадӣ нағз кардӣ, гуфт зани Аҳрорхоҷа, ки одами хушфеълу боақл буд. биё чой хӯр. ман ба сари дастурхон нишаста як пиёла чой, як лаб нон хӯрдам. ба сари дадет рӯзи сахт ки омад, тағоятро мешиносад, набошад кораш нест, гуфта монд Аҳрорхоҷа. ман гап назадам, лекин зани Аҳрорхоҷа ором наистод. ин рӯзи сахт бар сари ҳама омад. тавба гӯеду бедарак ба писараки дилшикаста қилимсуқ напартоед. ту соҳиби забони ман шудаӣ бар ин кӯ? боз ин насоқаи нав? гапи рост. овозатагир, ахмақ. ба занаш дод зад. занак пиёлаи чойи дастангиашро ба рӯи дастурхон монду аз ҷояш бархоста ба канор нишаст. ман ҳам дар он вазъият нишастанро ҷоиз надидаму аз ҷо хестам. ба куҷо меравӣ? пурсид Аҳрорхоҷа. ба ҳеҷ куҷо, гуфтаму аз таҳхона баромадам. ҳавлии Аҳрорхоҷа рӯи даричаи боғчае дошт, ки дар он дарахтони себ, ношпутӣ, гелос, зардолу ва шафтолу қад баланд карда, якду раста ангур низ буд. тирамоҳ айни пухтани меваҳо, айни ҳосилот буд. ман ба боғча гузашта дидам, ки писари ҳамсоя гаштааст. ман ӯро мешинохтам. номаш Шарофҷон буд. лутфия ном хоҳари аз худаш як сол калон ҳам дошт. ошноии ману Шарофҷон аслан ба воситаи Лутфия шуда буд. лекин бо Лутфия шиносоии ман дар натиҷаи як ҳодисаи аҷоибе воқеъ шуда буд. боре аз он таърих як сол пештар дар моҳи Рамазон бо чӣ як супориши модарам ба ҳавлии Аҳрорхоҷа омада истода будам, ки дар қарибии ҳавзи Мирдӯстим овози фарёди духтареро шунидам. давида ба сари ҳавз расида дидам, ки духтараке ба об афтодааст ва дасту позанон ҳар замон ба рӯи об мебарояду боз таҳ меғӯтад. баръакси кор, пешинии вақти рӯза дар сари ҳавз ҳам одам набуд. дидам, ки илоҷ нест, агар як дақиқа таъхир кунам, духтарак ғарқ мешавад. рост худамро ба об партофтаму ба духтар наздик шудам ва бо як дастам аз бозуяш дошта ба канори ҳавз тела додам ва коре карда ба лаби зина овардаму ба баромаданаш ёрӣ додам. дар ин вақт ба лаби ҳавз як машкоб расида омаду духтаракро ба он ҳол дида: «Лутфияҷон, туро ба хайр», гуфту фарёд карду зуд омада духтаракро бардошт ва зинаҳо боло баровард. ранги духтарак сафед канда аъзои баданаш меларзид ва ба гап задан қодир набуд. машкоби доно сари духтарро поён карда аз миёнаш боло бардошта буд, ки аз даҳонаш оби бисёре рафт. баъд духтаракро ба рӯи суфачаи канори ҳавз дароз хобониду аз ман гап пурсид. ман он чӣ ки дида будам гуфта додам. дар ин бай духтар ҳам ба ҳол омад ва аз ҷо бархоста нишаст ва гуфт, ки ба об омада будааст
нохост сараш гашта, пояш сустӣ карда ба ҳавз афтодааст. ин воқеаро шунида машкоб заҳрхандае карду гуфт, ки кулол дар муддии об мехӯрад, мегӯянд рост аст. зеро ки худам машкобӣ карда ҳамаро аз об шодоб кунам ҳам даст намерасад, ки ба хонаи худам як машк об барам. маълум шуд, ки машкоби бечора ҳамон рӯз ба иморати ҳавлии имоми гузар об мекашидааст. вақте ки машкоб ба аҳрорхоҷа хеш будани маро донист, гуфт, ки ҳавлии онҳо дар ҳамсоягии аҳрорхоҷаин будааст. ба ҳавлии мо биёед, лекин шуморо ба модари Лутфия мегӯям, ба ҳаққи шумо дуо мекунад, гуфт машкоб. ман ҳам не нагуфтаму кӯзаи пурӯбро ба даст гирифта аз паси падару духтар ба хонаҳояшон рафтам. модари сарсахт аз ҳодиса бохабар шуда гӯш аз сараш парид. даст бардошта ба ҳаққи ман дуо кард ва намедонист, ки маро аз куҷо шинонад ва бо чӣ навозиш кунад. либосҳои маро шуста хушк карда доданӣ шуд. ман не гуфтам. зани тағоям мекунад гуфтам ва хайру хушкунон берун рафтам. пас аз чанд рӯз ман боз бо баҳонае ба ҳавлии тағоям омадам ва бо Лутфияву Шарофҷон рӯзи дароз бозӣ ва суҳбат карда рафтам ва бо ҳамин мо ошнои наздик ва обногузар шуда мондем. инак ҳоло Шарофҷонро дида аз аҳволи Лутфия ва модараш пурсидам. Лутфия сиҳат саломат, гуфт вай, лекин модарам касал шудаанд. чанд вақт боз дуруст чизе намехӯранд. имрӯз дилашон ба ангур рафтааст. ин аҳрорхоҷаи хасис худаш бо розигии як шингил ҳам ангур кандан намемонад. майлаш гуфтам, ҳеҷ боке не, ва худам қад ёзонида як сари калон ангури шибирғонӣ канда додам. Шарофҷон хурсанд шуду аз девор хез карда гузашта рафт. баъд ман ҳам камтар ангур канда хӯрдаму ба рӯи суфа ба офтобрӯя нишастам. аҷоиб дунёест ин дунёи мо. 10 чақрим он тарафтар мардум тӯб мепаронанд, пулемёт гуррос мезанад, аз милтиқҳо бошад оташ меборад, ҷанг дар авҷ аст. аммо дар ин ҷо офтоб шӯъла мепошад, дар гулзор гулҳо шукуфта истодаанд, дар толорҳо ангурҳо пухта овезон шудаанд, шохи дарахти себ аз серборӣ ба замин хамидааст. ана аз рӯи суфаи хокин мурчаҳо хона кушода ба ғами зимистонгузаронии худ дар таву тозанд. якду шапалаки хушлибос, ки дар гуногунӣ ва латифии ранг бо гулҳои гулзор сабқат доштанд, беист парвоз карда аз гуле ба гуле менишастанд ва шарбати ҳаёт мечашиданд. гулдур ва ғавғои ҷанг, шувосу валвалаи тирҳои тӯб, таркидани бомбаҳое, ки аз аэропланҳо партофта мешуданд, барои инҳо аҳамияте надоранд. ҳазор одамҳо хунрезӣ кунанд, ба сари ҳамдигар офат боранд, ин ба офтоб дахл надорад. вай нури худро ба олам пӯшонидан мегирад. гулҳо ҳам шукуфтанд мегиранд, мурчагон низ аз давотоз намеистанд. ман дар ин фикр будам, ки Шарофҷон баргашта омад. ин дафъа бо ҳамроҳи вай хоҳарашам буд. ӯро дида ман хурсанд шудам. ҷураҷон, гуфт Шарофҷон, ман телба шуда монда ба ту раҳмат ҳам нагуфтам. бинобар он ду каса омадем, ки ба ту миннатдорӣ кунем. ман чӣ кор кардам, ки миннатдорӣ мекунед? Шарофҷон, гуфтам табассум карда. як сар ангур канда шудан қати давлати тағоям кам намешавад ку. модарам ба ҳаққи шумо дуо карданд. саломат бошед Муродҷон, гуфт Лутфия. шумо ҳам саломат бошед, гуфтам. пас аз ин онҳо ҳам дар канори суфа нишастанду суҳбати дуру дарози мо сар шуд. аз суҳбат маълум шуд, ки падари онҳо ҳам мисли падари ман дар қатори аскарони сешанбегӣ ба ҷанг рафтааст. онҳо хеле қашоқ ва нодор буданд. Шарофҷон бо вуҷуди хурдсолиаш ба падараш ҳамкор шуда машкобӣ мекардааст. Лутфия бошад дар хона нишаста зардӯзӣ мекардааст. аммо
ҳамаи бозёфти онҳо ба қиссаи Аҳрорхоҷаи ҳаромхӯр мерафтааст. пас аз тӯи ман мегуфт Шароф: бобоям мурданд, падарам маҷбур шуд, ки аз Аҳрорхоҷа пул қарз гирад. ана ҳамон пули қарз ба мо балои ҷон шуд. Аҳрорхоҷа буду нобуди моро ба ҳисоби қарзаш мегирад ва ҳеҷ не ки он қарз тамом шавад. дар аснои ин суҳбат якчанд бор чашми ману Лутфия бо ҳам вохӯрданд. намедонам чӣ қуввае дар он чашмҳо буд, ки мани аз дунё бехабарро ҳам ба худ тасхир мекард. аз нигоҳи ман Лутфия ҳиҷолат кашиду ба замин нигоҳ кард ва мижгонҳои дарозаш ба зери чашмаш соя афканиданд. воқеан ман ба шумо дар бораи ҳусну ҷамоли ин духтар чизе нагуфтам. аммо чӣ ҳам мегуфтам, агар шумо париро дар маънои зебоияш тасаввур карда тавонед, Лутфияро дидам гуфтан гиред. вай духтари миёнақад бо дасту пои хурд ва латиф, гандумгин, чашму абрӯи сиёҳ, мижгондароз, моҳрӯй ва хеле ситорагарм буд. ба рухсораш холи сиёҳе дошт, ки дар дунё ҳеҷ холе ба он зебоӣ ва шинаам наомадааст. қаду басти вай нишон медод, ки мебоист кайҳо хонанишин ва аз мардҳо, ҳатто аз мисли ман бар ин писарҳо ҳам мегурахтагӣ мешуд. вале дар вақти суҳбат маълум шуд, ки модари Лутфия зани бо ақлу фаҳм ва фарзанддӯст будааст ва рухсат медодааст, ки бо дугонаҳояш ва ҷураҳои додараш гоҳ-гоҳе бозию шӯхӣ карда, аз кору бори зиндагӣ камтар осояд. ман ҳам бо онҳо дар бораи худ ва дар бораи падарам ҳикоя кардам. Лутфия бо боварии тамом мегуфт, ки падарони мо албатта сиҳат ва саломат ба хона бармегарданд. ҳамин тавр мо дар суҳбат будем, ки аз ҳавлии дарун Аҳрорхоҷа ба сараш кӯлоҳ гузошта омада баромад ва аввал бо тарсу ҳарос ба ҳар су нигариста дид, ки мо бемалол суҳбат карда нишастаем. каме далер шуда ба назди мо омад. чӣ гап? чӣ хабар? ҳеҷ гап не, гуфтам ман. ҳамин тавр чахчах карда нишастаем. Аҳрорхоҷа ба сӯи Лутфия нигариста буд, ки ӯ бо остини куртааш рӯяшро пӯшида давида ба сӯи ҳавлияшон рафт. Шароф ҳам аз паси ӯ рафт. инҳо дар ин ҷо чӣ кор мекунанд? боз пурсид Аҳрорхоҷа. мабодо ба ангуру себ расида бошанд, а? худатон дидед ку дар дасташон ҳеҷ чиз набуд. аз гапи ман Аҳрорхоҷа ҳиҷолат кашид, магар ки гапро ба сӯи дигар гардонид. ҳарчи овози тупу милтиқ пасттар шудагӣ бар ин, гуфт вай. валлоҳу аълам, тӯраи ғузор аз паси урус омада шабохун задагиянд, ки шиддати ҷанг паст шуд. илоҳӣ лашкари ислом ғалаба кунад. худо барои болшевикро аз сари мо дур гардонад. биё ба ҳавлӣ равем. янгаат як дами гарм пазанд, ту ёрӣ медиҳӣ. ман бо Аҳрорхоҷа ба ҳавлӣ даромадам. вай боз ба таҳхона рафту ман ба ошхона. рӯзи дигар ғавғои ҷанг афзунтар гашту тирҳои тӯп ба ин тарафи шаҳр ҳам омадан гирифтанд. дар таҳхона бо Аҳрорхоҷаю занаш гап нозада нишастан ба дилам зад. охир ман бо онҳо чӣ мегуфтам? чоштгоҳ бо баҳонае берун баромада ба боғча гузаштам. боғча мисли дирӯза ба нури офтоб ғарқ буд. лекин акнун ба он ҷо ҳам пораҳои тири тӯб ва борони қурғошин меафтод. шояд барои ҳамин бошад, ки аз Шарофу Лутфия ҳам дараке набуд. ман камтар ангур хӯрдаму ба пеши девори Шароф рафтам. Лутфияро дар рӯи ҳавлӣ дида аҳволпурсӣ кардам. гуфт, ки Шароф ба машкобӣ рафтааст. ҳамсояҳо беоб мондаанд. аз модари вай хоҳиш мекарданд, ки ба Шароф ҷавоб диҳад, то ки ба онҳо об кашонад. аммо Лутфия ба сари болини модараш нишаста зардӯзӣ мекардааст. ман ба вай як сар ангури шибирғонӣ додам, ки ба модараш диҳад ва ба худаш як гули садбарги сурхро дароз кардам. Лутфия камтар ҳиҷолат кашиду гулу ангурро аз дасти ман гирифту
саломат бошед, гуфт. Пас ман хайрухуш карда баргаштам, вале ҳанӯз ба суфа наздик нашуда, Лутфия маро ҷиғ зад. Баъд аз пешин бароед, шароф омада мемондагист, гуфт вай бо табассуми ширин. Ман бо ҷону дил қабул кардам. рӯзи дигар ҳам бо вуҷуди манъ кардани Аҳрорхоҷа, ман ба берун баромадам ва бо Лутфия вохӯрда як-ду соат суҳбат кардем. ин боздидҳо ва ин суҳбатҳо тамоми андӯҳ ва ғуссаи он рӯзҳоро аз дили ман берун мекард. шабҳо низ ман дар хаёли Лутфия хоб мекардам ва бештар дар хобам низ ӯро медидам. оҳиста-оҳиста ман ҳис кардам, ки дили ҷавон ва беғаши ман бо эҳсосоти аҷибе, ки то имрӯз ҳис карда нашуда буд, мамлӯъ мегардад. оҳ, наход ки ин ишқ аст, ишқи Лутфия. рӯзи чоршанбе, аввали рӯз, аз қишлоқ Абдулҳафиз ном падарарӯси Аҳрорхоҷа барои духтараш омад. шиддат ёфтани ҷанг ӯро маҷбур кардааст, ки ба шаҳр дарояд. бо маслиҳат ва ташвиқи вай қарор шуд, ки худи ҳамон рӯз аз шаҳр баромада ба Лақлақа ба қишлоқи онҳо мераванд ва то вақти амонӣ дар он ҷо мемонанд. ба ин қарор танҳо ман розӣ набудам, зеро ки медонистам падарам албатта бармегардад ва маро аз ҳамин ҷо ёфта ба хона мебарад. агар ман дар ин ҷо набошам, вай чӣ кор мекунад? маро аз кӣ суроғ мекунад? аз тарафи дигар ба Лутфияю Шароф дилбастагие пайдо карда будам ва намехостам, ки онҳоро монда равам. вақто ки қарордоди кӯчида рафтан шакли амалӣ гирифт, ман ҳам эътирози худро баён кардам. ман намеравам, гуфтам. дадем омада маро наёбад, хафа мешавад. номаъқул кардӣ, гуфт Аҳрорхоҷа. кадом ҷинӣ туро ба ин ҳавлӣ танҳо монда меравад? бачагӣ накун, додарам, гуфт Абдулҳафиз. модоме ки падарат туро ба инҳо супоридааст, бо ҳаминҳо бош. ҷанг ки тамом шуд, боз бармегардӣ. зани Аҳрорхоҷа ҳам гирья карда истода аз ман хоҳиш кард, ки дар ин рӯзҳои сахт аз онҳо ҷудо набошам. агар дадет омада монад, суроғ карда моро меёбад, гуфт Аҳрорхоҷа. одамҳо суроғ карда Маккатуллоро ёфтаанд ва ҳолон ки ин Лақлақа на он қадар дур аст. ба ғайр аз ин, мо якумрӣ намеравем кӯ. хулас ки маро зуранд ба роҳ андохтанд. дар айни баробаро як тири тӯб омада ба боғ афтоду ҳафозаҳои ангурро шикаста, боғу ҳавлиро аз дуду ғозу чанг пур кард. Аҳрорхоҷа давон ба берун чизе мекашонид ва аробаи кӯтаке, ки онро амаки Абдулҳафиз оварда буд, аз бори бисёре пур шуда ба нишастани одамҳо ҷой намонда буд. худи Абдулҳафиз ба болои зини асп қарор гирифт. Аҳрорхоҷа занашро ба зур ба як кунҷи ароба шинонид ва ба ман гуфт, ки биё мо пиёда меравем. ман дигар илоҷ надоштам. Абдулҳафиз аробаро ба роҳ андохт ва ба кӯчаи калон баромадем. дар он ҷо Аҳрорхоҷа ба ман гуфт, ки як чизро фаромӯш кардааст ва ба Абдулҳафиз муроҷиат карда гуфт, ки бояд як шахси муҳимро бинам, набошад дар ин дулоби баъд ӯро ёфтан мушкил мешавад. ҳарчанд ки Абдулҳафиз ва занаш ӯро аз ин кор манъ кардан нашуд, вай моро гузошта ба сӯи қушмадраса равон шуд. ман аз ин ҳаракати ӯ ҳайрон шудам, зеро одаме, ки дар рӯзҳои аввали ҷанг аз гулғула ва таркиши тирҳои тӯб тарсида ба кунҷи таҳхона хазида буд, ҳоло якаю танҳо ба сӯи дуду оташ, ба сӯи арки Амир равон аст. шояд пас аз ба кӯча даромадан, пас аз дидани мардуми бисёре, ки ба сӯи шимоли ғарбии Бухоро, ба сӯи дарвозаҳои уғлон ва шергирон мерафтанд, тарсаш бартараф гашт ва ё ки дар ҳақиқат ҳам кори хеле муҳиме дорад, ки ба ҷои худ таваккал карданро барои он кор лозим донист. ба ҳар ҳол
вай маро ҳайрон карду рафт ва ман ӯро надониста мондам ва пас аз он ҳам ӯро омӯхта ва фаҳмида натавонистам ва ҳамин нофаҳмии ман ба ман зарарҳои бисёре расонид. мо ба сӯи дарвозаи уғлон чапғалат зада тангкӯчаю росткӯчаҳо равон шудем. аз кӯчае ки мо мерафтем, мардум, зану мард, пиёдаву савораи бисёре мерафтанд. аксарияти онҳо мардуми ба худашон тинҷ, мардуми доро ва бадавлат буданд, ки аз либоспӯшӣ ва чизу чораи бо худашон гирифтагӣ маълум буд. баъзеҳо бо вуҷуди гармии ҳаво 3-4 қабақ ҷомаро боло-болои ҳам пӯшида, дар дастҳо ангуштаринҳо ва дар киссаҳо ҳар гуна чизҳои қиматбаҳоро пур карда мебурданд. кӯчаҳои тангу пурчанг ва бисёрии равандагон ба кафидан расида буданд. ман ки аз паси ароба мерафтам, нафасам тангӣ мекард. арақ аз сарам ҷорӣ шуда буд. гумон кардам, ки дар беруни шаҳр роҳ кушодтар мешавад ва гаштан осонтар мегардад. лекин баръакс буд. роҳе ки аз дарвозаи уғлон ба сӯи туманҳои лақлақа ва ғайра меравад, чандон калон набуд. илова бар он, аз як тараф ҷӯйро канда, регашро ба канори роҳ партофта буданд ва аз тарафи дигар дарахтҳои тут қатор шуда буданд, ки чанг ҷойи мерафтагӣ надошт. ба болои сари одамон, ки мисли рамаҳои гӯсфанд туда-туда мерафтанд, абри регу хок чарх мезад. абдулҳафиз аз чандин одамоне, ки бо дасти холӣ аз назди аробаи мо гузашта мерафтанд, хоҳиш кард, ки маро бардошта ба болои ароба гузоранд. аммо ҳеҷ кас ба хоҳиши ӯ аҳамияте надод. худи ман аз чанд нафар бо зориву тавалло илтимос кардам, аммо онҳо гӯё кар буданд. ба сӯи ман ҳатто нигоҳеам намекарданд. гӯё қиёмат қоим шуда буду ҳар кас ба фикри худ буд. ана дар ҳамон ҷо ман донистам ва фаҳмидам, ки агар ба сари кас рӯзи сахте афтад, ин одамони дилсахт парвое намекарданд ва агар мурда ҷон канда хоб кунед ҳам, як лагат зада гузашта мерафтанд. бале, ҳамаи онҳое, ки аз назди аробаи мо мегузаштанд, ҳоло фақат дар ғами ҷони худ ва молу фаровони худ буданд. тӯпу оташи инқилоб онҳоро аз лонаҳояшон зада баровардаасту акнун ба ваҳми ҷонашон афтодаанд. не, аз ин мардум умеде доштан хатост. инро абдулҳафиз ҳам фаҳмиду аз асп пиёда шуда, аз бағали ман бардошту ба болои буғҷомаҳо гузошт. ман як наве карда аз байни буғча ва курпаҳо ба худ ҷое пайдо кардаму ба арғамчини ғафсе, ки он чизҳо баста шуда буд, часпида нишастам. ароба боз ба роҳ даромад. дар ҳаво 2 аэроплан дар парвоз буданд. онҳо дар фазои шаҳр ба атрофи он чарх зада мегаштанд. дар тарафи Когон аз дур як пуфаки бисёр калони сиёҳеро дидам, ки ба осмон баланд шуда ва дар як ҷо овезон меистод. баъдтар ман донистам, ки вай баллони ҳавоӣ будааст ва аз баландӣ истода дидбонӣ мекардаанд. ин баллонро мо то хеле роҳ медидем ва гулдур-гулдури тӯпу тӯфанг низ ҳамеша моро мушоият мекард. лекин рафта-рафта овозҳо ҳам паст шуданду дар атрофи мо мардуми гурезаи шаҳр ҳам кам монда буданд. дар ин дам аз болои сари мо аэроплане ба тарафи ғиҷдувон парвоз карда рафт. мардум ба ҳамдигар мегуфтанд, ки он ба таъқиби амир рафтааст. амир ба ғиҷдувон рафтаанд, гуфт абдулҳафиз ба мо нигоҳ накарда. хайрият, ки ба лақлақа наистоданд, набошад мо маҷбур мешудем, ки ба қишлоқи худамон нарафта дуртар равем. дар лақлақа, ки яке аз музофотҳои атрофи Бухоро буда, қозию раис дошт ва ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа бузори калоне мешуд, дар он соат хомӯшӣ ва оромӣ ҳукмрон буд. дар кӯчаҳои он одам хеле кам менамуд. дар сари бозор як даста аскарони амирро дидем, ки
дар чойхона чой хӯрда нишаста ва аз пояшон ему алаф дода буданд. хайрият ки саркардаи онҳо бо Абдулҳафиз шинос баромаду салому алайк ва пурсупос кард ва бинобар он ба мо таърруз накарданд. вақте ки мо аз лақлақа гузашта ягон чақрим роҳ гаштем, дар канори роҳ як занеро дидем, ки ба хоку хун ҷулида хобидааст ва дар канораш кӯдаки яксола гирён буд. худоё худовандо, гуфт Абдулҳафиз аробаро дошта, ҳар кас ки муҷиби ин қатл шуда бошад, ба хунаш мисли ҳамин сиёҳсари бегуноҳ ҷулад. эй доде, гӯён гирья кард зани Аҳрорхоҷа. ин чӣ зулму ҷафо, ин чӣ беинсофист? Абдулҳафиз бачаро аз оғӯши хунини модараш бардошту оварда ба дасти духтараш дод ва худаш бо хору хас болои мурдаро пӯшонида монд. ин манзараи даҳшатнокро дида баданам ба ларза афтод, зеро ки ҳанӯз то ба ин дам мурдаи одамиро бо чашмам ба ин ҳолат надида будам. ин кори сарбозҳои гуреза аст, гуфт Абдулҳафиз. зани бечораро ғорат карда баъд кушта партофтаанд. хайр, ҳар кас кунад беҷазо намемонад. қишлоқи амаки Абдулҳафиз аз лақлақа чандон дур набудааст. дар канори дарёи Зарафшон як қишлоқи серобу дарахт ва маъмуру ободе будааст. боғоташ, мевазорҳояш, бисёр ҷойҳои тамошо ва сайру гашташ мӯл ва хуррам будааст. ҳавлии Абдулҳафиз дар миёни қишлоқ дар сари роҳи калон буда, дару дарвозахонаи калон, ҳавлиҳои даруну берун боғчадор ва рӯйдаричанок будааст. дар ҳавлии берун айвони калон, сайизхона, амбор, коҳхона ва меҳмонхона буд. омадани мо хонаводаи Абдулҳафизро шод кард. дар дами дар моро писари калони Абдулҳафиз, ки қариб баробари ман ва хеле бачаи нағз ва баодоб буд, пешвоз гирифт. чизҳоро фаровардем. Абдулҳафиз аспро аз ароба кушода ба сайизхона бурда баст. баъд дасту рӯйҳоямро шуста ба гирди дастурхон ба болои суфа нишастем, ки дар рӯи он нону ангури ҳусайнӣ буд. аммо ҳанӯз ҳам аз Аҳрорхоҷа дараке набуд. занаш бетоқатӣ кардан гирифт. лекин Абдулҳафиз, ки домоди худро нағз медонистааст, бепарво бошед, гуфт. ба шавҳари шумо осебе намерасад. сиҳат саломат ҳамаи қарзҳояшро рӯёнида, пулҳояшро саришта карда, хотирҷамъ шуда бармегардад. лекин Аҳрорхоҷа он рӯз низ наомад. рӯзи дигар ҳам аз вай дараке нашуд. рӯзи сеюм ман бевақттар аз хоб хестам, ки Аҳрорхоҷа омадааст. сиб сиҳат, пештара бар ин ҳавобаланд ва мағрур. гӯё ки дар ҷаҳон ҳодисае рӯй надода бошад, дар сари дастурхон ширчой хӯрда менишаст. шаҳр сӯхта хоб кардааст, гуфт вай хабар дод. кимчихел одамҳо ҳавлиҳою дуконҳоро тала карда баъд оташ медоданд. инқилобчиҳо аз як тараф оташ хомӯшкунӣ мекунанд, аз тарафи дигар амирковӣ, вазирковӣ ва қозиковӣ карда гаштаанд. акнун то осуда шудани мардум боз як 7-10 рӯзи дигар мегузарад. шумоҳо дар ҳамин ҷо ба ҳузур шиштан гиретон. хайр, шумо чӣ? гуфт занаш пурсид аз ӯ. ман рафта омада мегардам. ҳа, воқеан ба ҳавлии мо тири тӯб омада расиду хонаи калон ба замин яксон шуд. шумо дар куҷо будед? чизҳо чӣ шуд? гуфт занаш якбора, гӯё ки Аҳрорхоҷа тири тӯбро дошта метавониста бошад. аммо Аҳрорхоҷа ба ҳамон ҳолати осудагӣ мағрурона ба гапаш давом дод. чизу чораҳоро саришта кардам. ба хонаи ин бурда мондам. маро нишон дод. аммо хабар гирифта истодан лозим. дар ин ҷо амак шуморо хор мекунанд. дадаи маро надидед? пурсидам ман. Аҳрорхоҷа ба рӯи ман баргашта нигоҳе карду пас аз сонияе ҷавоб дод.
не, дадаят наомадааст. Вай дигар дар ин бора лаб накушод. Вай рӯзи дигар аз падарарӯсаш харе гирифта савора ба Бухоро рафт. аммо ман боварӣ доштам, ки падарам аз ҷанг баргаштааст ва дар дулӯби Аҳрорхоҷаро наёфта, саргардон шуда гаштааст. лекин акнун вай бояд Аҳрорхоҷаро дар шаҳр вохӯрда, дараки маро ёбад ва ба назди ман ояд. ҳоло то ба омадани падарам қишлоқро тамошо карда, бо писари Абдулҳафиз Амак хуб бозӣ карда гашта мегирам. ҳар рӯз мо ба лаби дарё рафта обозӣ мекардем, ба харҳо савор шуда ба саҳро мерафтем ва аз сари хирман ба лингаҳо коҳ ҷой карда ба ҳавлӣ мекашонидем. боре вақте пешин буд, дар сари хирман ба лингаҳо коҳ ҷой карда истода будем, ки аз дур як гурӯҳ саворагонро дида мондем. онҳо аз тарафи шаҳр ба сӯи Вобканд ё Шофирком мерафтанд. ҷои мо истодагӣ аз роҳи калон як 200 метр масофа дошт. ман дар умрам аввалин бор одамони шопканок ва кулучачолвор пӯшидагиро, қаторвазна овехтагиро дидам. дар байни онҳо 2-3 нафар одамони саламнок ҳам буданд, ки ба остини ҷомаашон латтаи сурх баста буданд. «Урус», гуфт писари Абдулҳафиз Амак, «тез пинҳон шав». мо бо ваҳму тарс худро ба байни коҳ пинҳон кардем, аммо роҳгузарон ба мо аҳамияте надода гузашта рафтанд. мо бошем лингаҳоро холӣ ба болои тухмаи харҳо партофта, ба зудии ҳар чӣ тамом ба ҳавлӣ расидем. вай дар боғча дар зери толор бо ҳамон писарчаи аз роҳ ёфтаи худ бозӣ карда менишаст. «Дада, дада», гуфт ҷураи ман. мо тарсидем, ана вай, ана онҳо гуфта забонаш мегашт. вай ҳатто гап зада наметавонист. «Мо урусро дидем», гуфтам ман воқеаро шарҳ дода. ана аз барои ҳамон коҳ оварда натавонистем. амаки Абдулҳафиз хандиду фикр карда истода гуфт: «Натарсед, бачаем. вақташ мерасад, ки бо урус ҳамтабақ мешавем. урус ба шумо чӣ кор дорад? Вай душмани худашро мекобад». «Душмани урус кӣ бошад?» пурсидам ман. «Душмани урус ва душмани инқилобчиҳо амир ва одамҳои амир дия. онҳо ана ҳамон душманони худашонро мекобанд ва ба онҳо кордор мешаванд. ба ману шумо чӣ кор доранд?» пас аз ин амаки Абдулҳафиз аз чӣ буд, ки хафа шуда монд ва бачаро ба занаш дода аз ҷо бархосту берун баромад. 10 рӯз гузашт. аз падарам дараке нашуд. лекин Аҳрорхоҷа омадам мерафт ва ҳар бор дадаатро надидам мегуфт. ниҳоят як рӯз аз саҳро биёям, ки Абдулҳафиз Амак аробаро қатӣ карда бо ҳамроҳии Аҳрорхоҷа чизу чораҳоро бароварда истодаанд. «Ба шаҳр меравем», гуфтам ба янгам. «Бале, ба шаҳр меравем, либосҳоятро пӯш», гуфт ӯ. ман хурсанд шудаму сару либос карда берун баромадам, ки ароба тайёрии рафтан истодааст. ин дафъа ба ароба чиз бисёр набуд. баъд аз суҳбати зану шу, ки дар ароба гузашт, донистам, ки Аҳрорхоҷа аз тарси он ки мабодо дар вақте аз дарвозаи шаҳр даромадан кофтуков карда чизҳоро нагиранд, як қисми асосии молҳоро дар хонаи падарарӯсаш мондааст. дар шаҳр мо ана ба ҳавлии Аҳрорхоҷа ба гузари Мирдӯстим, балки ба гузари Дегрезӣ ба ҳавлии худи мо рафта фаромадем. ман хурсанд шуда ба ҳавлӣ даромада бинам, аз падарам дараку осоре набуд. «Дадем канӣ? Дадоям куҷо рафтагӣ бошанд?» пурсидам ман. «Падарат ҳанӯз барнагаштааст», гуфт Аҳрорхоҷа. «Эҳтимол дастаи сарбозҳои сешанбегиро амир гирифта бурда бошад». «Дадам ба амир чӣ кор дорад? Вай ба амир намеравад. Вай бояд дар ҳамин ҷо бошад», гуфтам бо овози гирьяолуд.
Арорхоҷа медонаду ба ман намегӯяд. Набошад омада мемондагист. Гуфт Арорхоҷа сари маро сила карда истода: асло парво накун. То омадани падарат мо дар ҳавлии шумо меистем. Туро саробонӣ мекунем. Танҳо намегузорем. ҳозир туро танҳо мондан хуб намешавад. Ҳамин тавр не, писарам? Ба ин гапи дурӯғ ман бовар кардам. ҳатто хурсанд шудам, ки ба ҳавлии худамон омадем. Акнун дар ин ҷо ман бо манзилати соҳиби ҳавлӣ ва хоҷа хоҳам буд, на ин ки меҳмон. Аммо корҳо тамоман баръакси чашмдошти ман шуд.